аз ҳангомаву таҳлукаи мардум дар хариди орд дар бозору дуконҳои ордфурӯшии шаҳри Душанбе тақрибан нишонаи боқӣ намондааст. мошину дуконҳои пур аз орд ва тоҷирони мунтазири харидор саҳнаи имрӯзаи бозорҳои пойтахт аст, ки ду рӯзи ахир тасаввурашро ҳам кардан имкон надошт. то баромадани ин масъала мо дар рӯз дар бозор аз 8 то 10 тона орд мефурӯхтем. дар рӯзи чорум ба 110 тона расид. дар рӯзи панҷум дин 188 тона савдо кардем. имрӯз 150 тона ворид кардем. ҳамагӣ то ҳозир 25 ё 30 тона орд рафта. дигараш истодагӣ дар мошинҳои калон. тоҷирон мегӯянд савдои зиёде ки дар ду рӯзи ахир доштанд метавонад дар рӯзҳои баъдӣ боиси поин шудани нархи орд гардад. зеро аз як сӯ талабот ба орд коҳиш меёбад ва аз сӯи дигар ҳарорати ҳаво низ рӯ ба гармӣ овардааст. ягон кас ҳамун камазон ҳам хесага ягон кас харидориш нест, ҳеҷ кас ягон харидор нест, чунки мебинам камазон холиян, ягон пур мондагиан, ягон клен нест. қимати орд ва дигар маҳсулоти ниёзи аввалия бахусус равған, шакар, пиёз ва картошка ҳамон гунае ки ҳаст қабл аз ду рӯзи ҳангомаи харид буд. сокинон мегӯянд бархе аз тоҷирон бо истифода аз фурсат қимати инчунин маҳсулотро дар он ду рӯз афзоиш дода буданд, аммо имрӯз дубора ба сурати пешин поин шудааст. ба дунболи хабари баста шудани масҷидҳо, лағви маршировка ва таҷлили ҷашни наврӯз, инчунин чанде аз тадобири ҷилавгирӣ аз паҳншавии коронавирус ва паҳн шудани овозаҳои бардурӯғи кашфи коронавирус дар Тоҷикистон, сокинон аз тарси баста шудани бозорҳо ба таҳлука ба харидани орду дигар маводи ниёзи аввалия даст заданд. ин таҳлука боиси бенизомӣ дар дукону бозорҳо ва болоравии нархи маҳсулот шуд. ба дунбол мақомоти давлатӣ даст ба кор шуда ва маҳсулоти захирашударо чанд баробар бештар вориди бозор карданд.